салому алайкум, марҳамат. Ман мехоҳам ки сирои плитаро ба шумо нишон диҳам. Як бор бо диққат тамошо кунед. Ҳозир ман пайваст кардаги нестам. Ана нигоҳ кунед, як интереснаш менавед чи? Дидин сета чӣ дора? Дута дига шикастагин. Ҳама хел роҳҳо ҳастайда. Ана баъд касе хона реклама кардани боша, сайти дорем бепул. Марҳамат, хонаҳотонро метавонем ки реклама кунем. 985 77 90 91. Ана ватсапи мо ай. Метавонем мо дар хизматем. Занг занем, бетараф набошен. Баъдам хе урокҳоям плитаҳо ҳастай ки шитоби мо шумода бепул бо омӯзонем. Агар ки ба ватсап занг занем, мақсад дар ватсап занг занем, мо уҷа видеошро шумода мепартоем. Зинда бошед, пайгирӣ кунед канала.